ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳақиқат шок мешавед. аммо дӯстон, пеш аз сар кардани ролик ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеои хеле аҷибро дӯстон шикорчиёни ҷинҳо ба навор гирифтанд. ин шахсҳо худашон мегӯянд, ки як рӯз ба мо як зан зангзада гуфт дар хонаи ман чизҳои ғайриоддӣ рух медиҳад ва инҳо ҳамаи он таҷҳизотҳои худашонро гирифта ба хонаи ин зан мераванд. вақте ки онҳо дар ин хона камера таҷҳизотҳои дар коридор мемонанд, дар аввал онҳо ягон чизи ғайриоддиро намебинанд ва дар охири шаб бинед, ки чӣ гап мешавад. بعد از چند دقیقه که مدعی شدیم دوستان، اشیاءهای اینجا خود به خود جنبیدن میگیرند و وقتی که بالوپوش نوتبوک محکم میشود، پیش از محکم شدنش بینید که در اکران او یک دخترک از هیچ جای پیدا میشود. این ویدیوی کوتاه‌کاگро бошад دوستان از камераи видеорегистратори як мошин гирифтанд. соҳиби ин ролик худаш мегӯяд, ки ман дар шабе дар роҳ ба хонаам рафта истода будам ва ногаҳон бинед дӯстон, ки дар байни роҳ як духтараки хелоам ғайриоддӣ истодааст ва баъд аз якчанд лаҳза ин чиз нопадид мешавад ва то ҳол ягон кас намедонад, ки ин чӣ аст. ин видеои хелоам ғайриоддиро бошад дӯстон, як ҷавон дар замини худаш ба навор гирифтааст, ки охири ин замин ҷангал аст. ин ҷавон мегӯяд, ки ман дар байни замин рафта истода будам ва аз худ якчанд қадам дур як чизи хелоам ғайриоддиро дидам. дар аввал фикр кардам, ки ин инсон аст ва вақте ки ман ба ӯ наздик шудам, ӯ дар ҷояш меистад ва аз худаш як садои даҳшатнокро мебарорад. Vente. ¿Quién eres? Disculpa, ¿qué estás haciendo aquí? Ah, cabrón. ¡Ay, cabrón! ¿Qué pedo? Aquí se escuchó otra. Oh, ahí está, compa. No mames. Ay, Dios mío, ahí está aire. Mira, es uno de blanco, compa. ¡Hey! Compa. A ver, enfoca esa, compa. Enfoca esa, compa. Hey, ¿qué están haciendo aquí? Ahí está. Ay, compa, cuidado, Ahí viene. Mírala. No manches, compa, está descalza. Te digo que está descalza, güey. Véala. ва дар ин вақт ин чизи ғайриоддӣ ба онҳо ҳамла мекунад ва ин ҷавонҳо хелоам зиёд метарсанд ва аз ин ҷо зуд мегурезанд. бисёре аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд, ки онҳо дар ҳақиқат ҷинни ҳақиқиро ба навор гирифтанд. лек боз одамоне пайдо мешаванд мегӯянд, ки ин фейк аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин видеоро бошад дӯстон, як ҷавон ҳамроҳи рафиқонаш дар бинои баландошёнаи кӯҳнае ба навор гирифтанд. ин ҷавонҳо худашон мегӯянд, ки дар аввали даромадани мо ба ин ҷо мо садоҳои ҳархела мешунавидем аз ҳар ҷой. вақте ки онҳо ба якчанд комнатаи инҳо мераванд, мебинанд, ки аз қафои як девор, аз қафои онҳо як чизи хелоам ғайриоддӣ таъқиб дорад. Pasa. Baja bien. Fica aqui, filho. Fica aqui. Não se pega a gente, não. Será que é ele, não? Eu acho que é, cara. Aí, meu Deus. É ele mesmo, cara. Será, cara? Parece muito, cara. O que foi?
É grande demais, cara. É maior que a outra, cara, eu acho, cara. É mesmo, Alan? É grande, que é o tamanho dessa parede, cara, lá. Olha a cabeça dele, cara. Olha a cabeça. Fica aí, fica aí. Olha a cabeça dele, cadê? Mano, acho que ele tá usando esgoto, cara. Eu tô querendo. Cara, ali tem um buraco da privada, tá ligado? Será que ele tá passando por ali? Lá. Filma isso, quando tá filmando, cara. Tá filmando, mano. Tá filmando? Tá. E agora? Não sei, cara. Fica aí, vou dar uma olhada. Fica aí. Cuidado, Alan, pelo amor de Deus, cara. Fica aí. Cuidado, Viviane. Deixa Alan correr do... اینجا اونها یک چند ثانیه می ایستند و او را به نوار میگیرند و بعدا از ترس زیاد از اینجا میگریزند و وقتی که این رولینگ رو در سایت های اینترنتی پخش میکنند میگویند در اینجا در حقیقت جین ها زندگی میکنند لیک آدمانی پیدا می شود که با آنها میگوید این پستانفک است اما با گفته شما چی دوستان و با همین ویدیو رول که امروز ما به انجام رسید دوستان باقی در پناه الله.